ин соҳибкори покистонӣ бо ҳадафи пайдо намудани шарикони тоҷикистонӣ ба душанбе ба ин намоишгоҳ омадааст. Ширкати ӯ ба истеҳсоли маҳсулоти доруворӣ машғул аст. чолише ки мо рӯбарӯ шудем ин дарёфти шарикони боэътимод аст, чун ман аз соли гузашта дар ҷустуҷӯи ҳамкориҳо бо шарикони тоҷик ҳастам, вале то ҳол муваффақ нашудам. шояд мушкилие вуҷуд дорад ба монанди мушкилии иқтисодӣ, вале ман бовар дорам ки баъд аз ин ҳамоиш мо метавонем ба мақсад расем. намояндагони ин ширкат гуфтанд дар сурати пайдо намудани ҳамкор ё шарики тоҷикистонӣ омодаи содироти маҳсулоташон ба Тоҷикистон ҳастанд. дар ин намоишгоҳ ҳамчунин молу маҳсулоти гуногун аз қабили кишоварзӣ, сохтмонӣ, нушобаҳо, либосворӣ, гӯшту қаннодӣ, ҳунарҳои дастӣ, заргарӣ ва хидматрасониҳои бонкӣ ба мараз гузошта шудааст. тавлидот дар ширкатҳои ватанӣ ба воридоти ашёи хом аз хориҷи кишвар низ бастагӣ дорад. бинобар ин бархе соҳибкорони тоҷик чунин намоишгоҳро як фурсате барои рушди корашон медонанд. албатта мо ба ин намоишгоҳ ба он мақсад омадем ки барои шинос шудан бо дигар намояндаҳои бизнес, барои масалан ашёи хом, аксарияти ашёи хом мо аз хориҷа дастрас карда мешавад. барои ҳамин мо чунин фикр дорем ки бо партнёр чӣ мешавад, бо шарикони хориҷӣ мумкин мо шинос мешавем ва дар оянда метавонем бо ваё якҷоя кор кунем. намояндагони корхонаи азот ки дар Тоҷикистон ба истеҳсоли нуриҳои минералӣ машғуланд, нияти ба хориҷа баровардани маҳсулоти худро доранд. ҳадаф аз омадан дар ин намоишгоҳ аввал муаррифӣ намудани маҳсулоти ватанӣ ва муаррифӣ намудан дар бозорҳои ҷаҳонӣ ки барои содирот низ корхона қудрат дорад маҳсулот истеҳсол кунад ва ба содирот ба дигар мамлакатҳо интиқол диҳад. нуриҳои минералӣ аз хориҷи кишвар низ ба Тоҷикистон ворид мешавад ва кишоварзони тоҷик аз гарон будани нархи он борҳо нигаронӣ кардаанд. дар рӯзи аввали баргузории намоишгоҳ бо чанде аз соҳибкороне ки ҳамсӯҳбат шудем гуфтанд ба маҳсулоташон таваҷҷӯҳ ҳаст, вале то ҳол барои ҳамкорӣ бо дигар ширкатҳо қарордоде ба имзо нарасонидаанд. масъулони ташкили намоишгоҳ хушбинанд ки миёни соҳибкорони ватанию хориҷӣ ҳамкориҳо баром монда хоҳад шуд. албатта таҷрибаҳо нишон медиҳад ки пас аз баргузории чунин чорабиниҳо созишномо қарордодҳо низ ба имзо расонида мешавад. мана дар наздикӣ намоишгоҳи ки дар соҳаи техникаҳои махсуси Федератсияи Россия дар инҷо баргузор гардид ки аз натиҷаи ин намоишгоҳ якчанд қарордодҳо ба имзо расида шуд ва чандин техникаҳои кишоварзӣ баъд ҳам харидориам карда шуд. ҳарчанд масъулон ҳадаф аз ташкили чунин намоишгоҳҳоро пайдо намудани бозори нав ва ҷалби сармоя низ арзёбӣ мекунанд, вале иқтисоддонҳо борҳо таъкид намуданд ки роҳи расидан ба чунин аҳдоф афзоиши истеҳсоли маҳсулоти босифат дар дохили кишвар аст ки ба бозори беруна ба осонӣ роҳ ёбад.